Салому алейкум, бародаро, салому алейкум, подписчико, мухлисо. Ку будроин чахчах кинем билето як хелаш рафтестай ку я суҳбат кинем. Чӣ ҳол доред? Билето хелаш рафтестай ба бародаро дастгирӣ дорам ку ягон гуфтаниҳо бошед, гап занед, гӯш кардестай. салому алейкум ака. Алейкум салом ба хасози хуби саломатои хубай бародар. ку гап занем 10 одам 15 одам шудем, я лайкоро мезанем, далши суҳбат мекунем. Ку гап занем нашод конкурс чӣ гуфтаниҳо доред ку бародарҷоно? ку гап занем чӣ гап хабар? Салом алейкум. Алейкум салом. Юнус бародар хуш омадӣ. меша соз брат ба қаблайка гап нест бародарҷон, обод бошӣ. гап нестай барои дастгиритон бародаро, гап нестай. ку гап занем чӣ гапай, чӣ хабарай, ку чӣ ҳол дорем? ку гап занем бародарҷоно. гап нестай бародар. алейкум салом бародарҷоно. я лайкаро мезанем, далши айдими суҳбат мешавем. лайка 9 как эфир кардем, уже та лайка 6 кардем, мегирем лайка 10 мекунем, уже суҳбат хеле намечаспа. салом алейкум. алейкум салом бародар. аммо хубай бародар. 100% бародарҷон. юга ҳама 100%. я лайкаро 10 мекунем, бо хеле беҳтарин меша. призора номбар призор бародарҷон 5 мошина, 2 мерседес, 1 астраҷа, 1 кемрия, 1 бмв, 10 холодильник, 10 кондиционер, 10 стиральная машина, доставкаш қати любой вилоят, 30 $, 25,000. чандта билет мондай бародарҷон? билет чандта мондай билет мо количествоаш 3000 донай. бозимона намедонам 10 рӯз шид, чанд рӯз шид, уже та 700 боло рафтестай. насиб иншолло гирифтестиян, бо инам билет менависем. насиб иншолло хуб мешава. фақат шумо бародаро фақат дастгирӣ мекунем, билетҳоро мегирем, бо хеле беҳтарин мешава. мо қадар фақат шумо дастгирӣ кунед, амо қадар бозӣ тезтар сар мешава. раҳмат бародаро, лайка уже та навд омадем гирифтен, 10 карден. гап нестай. раҳмат барои дастгиритон. ку гап занед чӣ ҳол доред? салом алейкум салом бародар, хуш омадӣ. лайка уже та гирифтем, 15 кардем, 15 мекунем бародарҷоно. лайка я 15 мекунем бародарое ки дуромада бурмадестем. гап нестай, оли 15 мешавад. гап нестай бародар. ку гап занед чӣ гап хабар? ку нашод конкурс ягон чӣ бигед? ку ягон гапои салафан пеҷ гап занед. ку чӣ ҳол доред? баъди 20 боси мешавад. гап нестай бародар. обод бошӣ бародарое ки нав мебуроен, хуш омадем бародарҷоно. лайкҳоро 15 мекунем. салом ака ба худо шери нари да какати ҳами бозид. гап нестай бародарҷон, обод бошӣ, худо нигаҳ дора. лайка 15 мекунем, бо далши айдими суҳбат мешавем. чанд приз общий? 85 дона приза, количество билетон камай 3000 донай бародарҷоно. ку чӣ гап хабар? куя гап зане? билет мегирем озӣ. гап нестай акаҷон. билета гирифти чекша парто, номи билета габза. билета менависем озӣ мобайни 5 минута роид мекунем бародарҷон.
ака ози 25 дона билет мегирам. Гап нест акаҷон, обод бошӣ. Чек шапарто дар аму WhatsApp. Насиб иншоллоҳ 5 минут пас билетота рӯӣ мекунем бе ташвиш. Гап нест бародаро, балои лайкотон спасибо. ку бародаро, гап занен, чӣ ҳол дорен? Ку гап занен, лайк я 15 мекунем, дал шаҳидими суҳбат мешавем бародарҷоно. таваккал ба худо, чизе шава ахо ягон чӣ назана. бародарҷон, агар насибта боша, бовар кунед, нами ҳичи гуфта намешава. нами одамое ки ҳастанд, бисёр бозиёро аҳамият битед. ҳамин 1 тадан мезанад, 10 тадан мезанад, 30 тадан мезанад. мақсад ки ҳамин чизе ки дар насибат боша, чизи ҳамин меган ку ба худодод баҳс накун, ки чунки онро худо додааст. мақсад чизе ки тара худо дода, ягон чӣ гуфта намешавад. ака мошинота гап набудай. ака мошинота гап набудай. бародарҷон, бовар мекунӣ, мошином гарини мошинои тоза. ина бо дар ҳамин ҷоят мошином ҳастай. дар главни экран мондагия ямун чӯ инами қатъиёзи яҷодамгирӣ мондагием. ина бовар ки гарини мошино мошинои беҳтаринай. бовар ки ягон одам ози мақсад нагуфтае ки мошинои тиё ки безеба ё ки ча якум ҳамин чай мошинои тенҷи бад мондагием. салому алайкум созен брат, чӣ приз дорӣ, чанд билет дорӣ? билет чӣ брат, лайка шапид. гап нест бародарҷон, обод бошӣ. шеринар, раҳмат барои дастгирит. бародарҷон, 5 та мошин дорем. 2 та мерседеси объёми ҳамин девонаи маладёж дорем. 1 та астраҷӣ дорем. 1 та BMW спортивни дорем. 1 та кемри дорем. 10 халаденик, 10 кондиционер, 10 та стирайли машина дорем. баъд бародарҷони ман 30 та $100 дорем. 20 000 дорем. бародар, билет 1000 рубл. количествои билетам 3000 донай. насиб иншоллоҳ инаин ба дастгирии шумо ба қарибгӣ сарш мекунем. насиб иншоллоҳ. фақат насиб лайка 15 кардем. обод бошем бародаро. гап нест барои дастгирито мо нав эфира сар будем. инҷо шумо ҳамин 15-20 та медорем. тап тап лайкора задестен. гап нест. обод бошем бародаро. гапто надорам. фаҳмон брат, раҳмат иншаллоҳ. кадом одаме ки мегира билеча дар ҳамун WhatsApp партоя, дар видеом дар ҳамаш WhatsApp-ам ҳастай. ина бо як бори диган мепартом. ина кадом одаме ки билет мегира бидроя дар инамиҷа. ма ёвон тиҷи инамиҷа зард мебуроя. зард мебуроя, ёвон тиҷи мебуроя. картамай ҳамун картада бидроем бародаро. ҳам WhatsApp-ай, ҳам картам. ака ҳамин конкурс аниқ история кунем. бародарҷон, ҳар як кореро мо мекунем. мақсад мо беҳдахмона даифӣ нишон наметем. мо барои ҳар як кор мо ҷавоб мегем. барои ҷавоб гуфтан мо мақсад мо 100% иншоллоҳ ягон тара мо падбадид намекунем. иншоллоҳ 100% мезгаронем бе ташвиш. холодильник не бародарҷон, холодильникои нами гарени бача нами Samsung ништияча бародаро. холодильникои ҳодисоти бадай. холодильникои нами 3000 сомона. нами холодильникои Samsung ҳодисоти баъд нами
холодильникои хеле майдак не холодильникои ҳамин тенҷи баъд ки ин ҳамин як гова мекишӣ дар дарунаш меғинҷад бародар холодильникои одисоти баъд салому алайкум алайкум салом акай муҳаммад чӣ хеле шери нар акаҷони ман саломатия хубай насозай ини акай муҳаммад акахуни май тамом акамора тамом акамора акай тоха нашоти конкурс шумо гуфтаги баъда гап неста бародаро кадом одаме ки дастгирӣ мекунад гап неста раҳмат барои дастгиритон бародаро гапто надорум барои дастгиритон ин ҳамин нава как мо эфира уже сар додем уже 17-20 одамед уже сраза лайкора заден уже гирифтен 17-20 каден гап неста барои дастгиритон бародарҷоно тамом акамора гап неста бародарҷоно гап неста салому алайкум бародарҷон созӣ дар куҷо мешавад бародарҷони ма конкурс дар душанбе мешавад ман пешаи конкурс ман сар додам бародароро ҳамаша огоҳ мекунам ки ҳамин конкурси ма дар куҷо мешавад чӣ хеле мешавад баъд дар куҷо шоҳҷоизаҳо дода мешавад мақсад ки ҳамин ман пешакӣ видео мепартам шумо дар куҷое бигем ман онҷа сар метавам ҳамаш дар дасти шумо бигӯ ки ака дар ини территория сарте ман дар онҷа сар метавам сози ака бозӣ кай бозӣ бародарҷон насиб иншоллоҳ ба наздикӣ иншоллоҳ инами билето ништая ки баъд рафтеста насиб иншоллоҳ ба наздикӣ сараш метем бародарое ки камтарак чӣ мекунед намефаҳмед инамиҷа дар нигоҳ ки ёвон тиҷӣ ина ба ҳарфи зард рафт хуш омадед ба канали ёвон тиҷӣ ина ватсапам ҳамида Сбербанк пайваст кардагай поинушда картаи тоҷикияй не бародарҷон мақсад ки ба ёра мо худмон иншоллоҳ як хеле ки мебарем метавем ки ҳамон соҳибои буридагӣ ҳамон чизо гарини маъқул мешавад шум насиб иншоллоҳ холодильникои девонаст холодильникои калонай беташвиш призора гапзан призора бародарҷон 5 мошинай як кемрия як астраҷа як бмв дута мерседеси объем я мерседеси бақлаҷони светай бидурен дар видео мебинед я мерседеси серия яташ автомата яташ механикай ҳар душ салоношон тенҷи бадай кемримон чияй мошини беҳтарине мошини хубай бидурен ҳамҷа тамошошон кунед мошинои беҳтарине навай бародаро баъз 10 холодильник 10 консолин 10 та стирали машина $300 $25,000 билет $1000 билетҳоро харидагиани қаша мақсад бозимона навсалдагием уже рафтиста билетҳо кадом одаме ки билет гирен онҷа ватсап ма хати Сбербанк хати чи Тоҷикистону партофтестам бидурен онҷада чекша партоем билетотона менависам рӯи мекунам то бигара бародаро омадем ҳаминҷада лайка 18 кадем ду донаи дига чӣ ба накадесте намедонам мегирем я лайка 20 мекунем далши айдими суҳбат мешем
лайка 20 мекунем бародарҷоно, айдими суҳбат мешавем. Фақат лайка 20 мекунем. Як дона лайк, 20 лайка ки мезада бошад, ку мебинем озӣ. 20 лайка ки мезада бошад мебинем, далши айдими суҳбат мешавем. Бародарое ки нав омада дуромадестен, хуш омаден. Ку гап занем, чӣ гапай, чӣ хабарай? раҳмат бошем бародаро. Лайки 20 масад гап нест, ку гап занед, чӣ гап дига? бовар ки подписчикои ман нами ба хотири шумо фақат дар эфирм бовар ки абед чида ҳам ки як қимат смайлики машарои ку гап занед, чӣ гапа? Билет 1000 рублей бародаро, насиб иншоллоҳ ба наздикӣ сарш метем. дер намонед, бигиред, аёзи бигиред. Уже таҳми билет уже 2000-ош тамом шид, бидонед ки уже бозӣ сар мешавад, ба хотире ки мо уже эълон мекунем ки билет 2000-ош тамом шид. хитон медонед ки 1000 донаи дигаша дар мобайни 3-4 рӯз мегиранд. ба ҳамин хотир уже та бигиред, метонед бародарое ки бигӣ ки мара айнами бари боло билет битем. ай номератсияи бари боло, инаи мақсад 4 тадира битем. 2222 ра битем буду. чӣ хеле ки шумо да маъқулай бародарҷоно? подписчикои ма дар чиё гизалан лайка 20 кинед мегу мегиранд, сразу 25 мекунанд. خیر من قطعی صحبت میکنم با همین خیر میخواییم یا بطور اما تر بیر بیا مخوزه سایی نه کلام نه کنتو همه هفته هم سمونه نویم سعدی جون چخیر برادر سلامتی چخیر های نستینو چخیر های همه خوبه سلام علیکم با بلیتت دارین اکا با بلیت دارین اکا او برادرجون بلیت داریم چند دونا بلیت میگیرید مقصد چک شه پرتوین ما میگیریم همین چی خیلی کروی کدام روی میکنم برادر آباد باشه افیر داریم گپ زدن نمیتونم براشته نمیتونم سعدی جان چی خیلی انسیم سلامتی خوبه نمیخوام خوندستم که اکا خوندستم نمیدونم چی را نمیخونم گپوتا باشد دو گپ نویستگی هر دی گپوتا خوندستم یا که در واتساپ نویسته باشی نمیدونم راستی واتساپ هازی سازی چی نکردم اون دو آدم بلد روی که گفتستن اولی دوزی بلد روی نویستستن کو برادرو افیر مونا 18-19 минут шид я 5-10 минути дигар суҳбат мекунем бародарое ки гап дорем ку гап занем одамое ки билет мегирем билет мехарем ватсапда чектона парте билетотоно менависем рӯӣ мекунем билет 1000 рублай бародаро 1000 рублай хитон дидесен ки машинаи девона мондагаи салом алейкум карта ба номи ки бародарҷон карта ба номи досталифе карта досталифе мебурая поёнги карта нозим почохонова ё почохонов нозим
1000 рубл. Рустам бародар пул омад. Насиб иншаллоз чек дар рӯи ки роид мекунем. Пул омад бародар. Агар ҳамин одаме ки нав нависта бошид пул омад чек та некунед серавано дар WhatsApp рои ки бародарҷон. Ини будай. Ози билет менависем рои мекунем. бародарҷон амо номи билетон ба номи ки монем тамоми қашабугу ози роид мекунем. бародарое ки ку гап занем чӣ гап дар эфир ҳама даромадагинам хе тамошо дорем бовар ки ягонта гап назадиста. лайк шапак дорину лекин гап назадистем. рубле бародаро бигирен ами эфира поделиться кине ёки бигирен чира чино дора видеои мошинора поделиться кине бигирен дастгирӣ кине иншалло ба наздики самитен. салом алейкум ака. алейкум салом ҷаҳонбек. додаром як ҷода ҳастам бовар ки гуфтум меёрум та аёдум буром да ин дидӣ. як ҷода шиштигим гуфтум меёрум та аёдум буром дай. салом алейкум бародарое ки нав омаден. салом ака чам. салом ака чӣ мондагӣ бародарҷонои ман чӣ мондагиём 5 мошин мондагиём 5 мошине ки медре. салом алейкум. алейкум салом бародар. мошинои деонагӣ бадай бовар ки гарени мошиняй بدرویم ویدیو را подписаться میکنیم فقط ویدیو را تماشا میکنیم با افیر میدرویم. اگر ماشینو معقول نشید میگیم که اکا جان ماشینو معقول نشید مون بلد 1000 روبل 3000 دونه بلد تای برادرو یک گلا پریزی دیگه بلدو را خریدگیان موندگی قشی نمیم بلدو را بفروشیم نصیب انشالله قفایی فینال میشیم برادرجانو. برادرایی که در آمدین تماشا دارین کو گپ زنین چی گپ خبر کو نشد کنکورس اگون چی گفتنی باشه گپ زنین. چی نمیخونیم برای چی آخی برادر سعدی برای چی تو گپ زد خونده استم کو اکا چند گپی نویسی خونده استم. السلام علیکم رحمت الله و برکاته. سازی خوبی کارات خوبه شکرانه الله اکا جون خودتون سازی سلامتی خوبه. اینمی ایدم اینمی کارو برمون اکا جون چی حال دارید خوش آمدین برادرها. بازی که سر میشه برادر اینمی نصیب انشالله با نزدیکی اینمی برادرها هم ما بلد خریدیسته اینمی هر یک افیر ده مقصد رفته است بلد رفته است نصیب انشالله با نزدیکی سرش میکنیم کلی چیز بلد من بسیاری بد نیست 3,5-4,000 دونه نیست که انشالله سرش میکنیم کم ترک صبر میکنیم بلد 1000 روبل. карта ба номи ки карта бародарҷон ба номи досталӣ фе мебарояд поёнгӣ карташ ба номи почохонов нозим ёки нозим почохонов мебарояд бародарҷоно. одамое ки чек партофтесен нав чек фриден рози билет нависестан камтар сабр мекунем мепартон чекотона мепартон. гап нест бародарҷон ман иншолло пастаратса кесем ки ҳамон қадар барвақт сар шава фақат дар қафои кори хитонем барои лайкотон гап нест лайк ужита сика дестем гап нест лайк я си мекунем бо хела суҳбат аккурат намерава.
ку гап зане хай бо эфир бега медроем я 5 минути дига чахчах мекунем общий 30 минут мешава бо далши эфира бо бега чахчах мекунем мақсад ки эфир ами бисёр ба дар эфир ам бес хто медонед ку қам маънея надора ҳамин одамое ки гап доранд мақсад як будрон гуфтем ки шига боша эфирда абдухалил дастсалом абдухалил дастсалом буду тамошо дора абдухалил ки боша бародар нашнохтум абдухалил ки боша абдухалил мансур абдухалил аст гап неста ҳамин хел саломуш мегӯм рости гап одами фитагитро нафаҳмидам раҳмат барои лайкоту лайка си карден бо хела чахчах бо гарени бад мерава бародаро кадом одаме ки мақсад мегӯяд чӣ мондагии мошино чи бидроен ҳамунҷода бидроен тамошо кунем подписатсия кунем тамошо кунем дар куҷо худ дака бародар ҳозир ма инами дар инами куҷо даем бугум ҷои асосӣ ма бугумуд агар ҷои ҳозира ма гуфтеста бошӣ норак даем хона мона биги ҷои зист мона биги ёвон даем карта номи ки карта бародарҷон ба номи досталӣ фей салом алейкум як марам реклама ку бародар чӣ бози ман сар мешава балет дорем бародарҷоно инами деҳоти бача бозӣ дошта 30 дона билетиш монда будай 6 монда будай инами деҳоти бача да бидроен унамо бародарам бозӣ монда будай бидроен уну бародарам дастгирӣ кунен бидроен дастгириш кунем бародарҷоно ман инами хелан рекламат мекунам бародар бе ҳичи бозитон кай бозимон бародарҷон ба наздикӣ ини деҳоти бача бародаро бозӣ монда будай бидроен я нигоҳш кунед кадом одаме боша гап нест боши ака боши обод боши деҳоти бача ассалому алейкум ака лайка биқаб гап нест дар шери нар обод бошид салом салом ингар ай бачаҳои 50 солагӣ гап нест ай бародар бачаҳои 50 солагӣ ман хидманаи 50 солагиам ҳамаша номи ёвон тити салом мугӯ обод боша не бародарҷон норак даем камтарак усу ақибу мақсад ки ҳай норака бародаро просто ҳаминҷа як камтар эфир кардам гуфтам қатъи подписчикам я суҳбат кунам динаят рӯзчи эфира надромадам рости гуфтам я суҳбат кунам ба бега бо медром ки суҳбат камтар бисёртар шид истодам чанд приз аст бародар 80 дона призай 5 та шоҳҷоиза лайка инами 2 минути дига монда мегирем чил мекунем ба меброем бо далши айдами корубор мешем бега эфирда бидроем кадоми гап дора иншолло суҳбат даем кору чӣ хел рафтеса бародар иншол шугр бародар 100%. ҳамин қаждан шугр чанд приз ҳаст бародарҷон нав такрор кардам ку призом 80 донай 5 та шоҳҷоиза 85 та камтарак сабр ку бародар чита мепартом номи билета бинависед ку
Билетора харидестан? О бародарҷон, билетора 100%. Сози Наим, брат, ҳама нағзай. Шукронаи Аллоҳ бародар, ҳама иним хилияй. Ҳама ҷони бадай. Ассаламу. Боши бародар, гап нест. бародарои наминҷа дая 2 минути дига суҳбат мекунем, лайка мегирем, чил мекунем, ба ман мебурам айдами корбору мешавам бега бо эфирда насиб иншолло чақчақ мекунем. Эфирмон я 30 минут мешава, бо бега суҳбат мекунем бародаро. Лайка 35 карде мегирем, ҳамин лайка я чил мекунем, бо далши айдами корбор мешавем. ҳамиҷа дем брат, мо мардакем, ягон хизмат бошад, канали мора медонӣ брат. Бародарҷон, ягон хизмат нестай, обод бошӣ, куҷоида бошӣ, саломат бошӣ. Чанд бори буфорад рекламат мекунем. Ҳама нормалия 0099 меша лайк насиб. Гап нестай бародарҷон, созен. Шукронаи Аллоҳ акаҷон. Билетора харидесиям? О бародарҷон, билетора 100% харидестан. Ин ҳаминҷада ҳама бародаро мақсад дастгирӣ кардестан. ҳар як эфирда уҷета рафтестай рӯзушда хай ҳами 10-15 та ҳами рафтестай бо кадом рӯз эфир кином ҳамуқа зиёдтар мешавад. насиби иншолло количество билетум кард ба наздики сараш метавем. бародарое ки мақсад чира мепурсем ку билет чира мепурсем, ватсапа мепурсем, ба чира Сбербанка ҳозир ҳамиҷа рафтестай бародарҷоно, инами ҳарфи зард қати рафтестай бидроен ҳамуҷада мақсад ҳам Сбербанк ҳам ватсапам, дар ватсапам партои чекура бародаро. Салом айноми бачаҳои заводи пластик. обод бошен шерои нар, бачаҳои заводи пластик. Шерои нар ҳамара салом бугӯ, айноми Наим, Подшохонов Наим. бародаро, раҳмат барои дастгиритон, лайкҳоро хай чил карден, суханҳоро нашикастен, гапто надорам. хай насиб иншолло кадоме ки мақсад билет мегирад, чекша дар ватсап партоя билетоша менависем, рӯӣ мекунем, ҳозир билет навистестем, намеяда бародар пул партофтагиай. бо бега иншолло дар эфирем бародарҷоно, насиб иншолло бега дар эфирем. ҳамагӣ чанд билет ака? ҳамагӣ 3000 дона. шерои нар, раҳмат барои дастгиритон. лайкан ина чил карден. як донаи дигашмон, як донаро ҳозир нами ягон одам медирад, та пас лайка мезана, шери нар мегирад, чилш мекуна, мо меброем эфир. ҳами 30 минут я гуфтам эфир кинем, уже 32 шид, 34 шид. чай билето чанд сумай? бародар, билет 1000 рублай. билет 1000 рублай, 3000 донай. лайк хидом задам, ҳозир 10 та лайк меша. гап нест ай шерои нар. ман ҳамин одаморо гуфтам лайк чил шава, хайри хуш мекунам, бо иншолло бега чақчақ мекунем, бовар кунай, хи навистестан. хай чӣ навистаӣ? салом баги лайка ёвон ба пеш. гап нест обод боши ака лайк чил кадом. гап нест шери нар. бародаро, лайкан хай 42 шид, 43 шид. обод бошен шерои нар. бега эфир даём, бо суҳбат мекунем. худо ҳамата нигаҳбон. кадом одаме ки гап дорад дар ватсап бинависад, суҳбат мекунем.